Ина мезани ма. Мезанам. Духтари хушрӯ будаю, аз ҳақ будаю. Ховай. Ховай наба ховай. Ховай, ховай. Ту розӣ охи ҷони тайми халос шава. Э, ман 100% розием, ҳамсоя. 100%. Ҳамин кор буд. Дилта пур бигир. Набучи. Э, раҳмат, ҳамсоя, э, раҳмат, ҷон бахайр, ҳамсоя ҷон. Ман ки як зани нав мегирам, нав мегирам зиндагима аз сари нав. Юксиш мекунам зиндагима. Бира, дафша дига дар корист, ҳамсоя. Бира, бира, дига дафша. Ранг рӯ набидам, ҳамсоя. Тамом, тамом, кори мара буд кади, ҳамсоя. Раҳмат. Ранг рӯ ки набидӣ? Ранги рӯи хита. Безорам ай ранг рӯ, ҳамсоя. А ранг рӯи ман безорӣ? И қадар дастгирӣ кардам, ай занак халосот кардам, ранг рӯи ман безория? Хай, ҳамсоя, кор тамом шид, кор тамом. Тамом кор. Вақтат хуши? Ҳа, тамом, 100%. Зан нав мегирам. Ҳамин мардаке бидае ки бояд сайтра ҳам бихӯра. Э, ҳамсоя! Ана мин бихӯрата ман рафтам. Не, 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 ҳамсоя! Э, ассалому алайкум. Салом алайкум. Ака Садин азиз. Раҳмат, шумо назед. Саросимаи киҷо рафтеси, ака? Ав каса билетгирӣ рафтесам, қути бачаҳо Россия мерам. Э, дар ҳами ҳафтаи гарм. Хай, чӣ кор кунем, зиндагие? Э, бародар, рӯзи ҳами кори шуморо ман дар ҳамиҷа ҳал мекунам, ака. Э, не. Хеле, ака. Ине, ба ҳами авиакассаи Шаҳноза даромада, дар ватсапш нависи, ака, кори шуморо ҳал мекунам, ака. Ба мара барвақт биги, чӣ мекунам? Тамоми намуди билетҳо арзон. Шумо ҳам, дӯстони азиз, аз хона набаромада, ба ватсапи анами Шаҳноза нависта, ба шумо билетҳои арзон дастрас менамояд. Роҳи сафед. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Айни замон мо дар шаҳри Бохтар қарор дорем. Рости гап, як тӯй омадем, як хирсандӣ, як бародар омадем барои табрикоти тӯиш, хирсандиш. Некем як ҳаҷвнигори беҳтарин ҷавон, бародар азизи мо қати вохӯрда, бисёр бачаи хуб. Ҳозир вай худаш биёя, фақат мебиниш, хандат мегира. Биёя, хитон бинависе, ки кия ҳамин бача. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Сахти бад нашикем, ки шумо, ака, харовтарема бузбала. Чӣ хеле, ака? На, соз, тинч, хуб. Соқ саломат омадӣ? Омадем, ака, омадем, омадем ба шаҳри Бохтар. Хуш омадӣ. Ина бародарро дидем. Хуб киномӣ. Э, саломат бошӣ. Дига чӣ хели, Самарҷон? Соз, тинч. Коро чӣ хе? Насиб, соз. Шукр, соз. Ҳамин рӯз то рӯз, ака, борик шидеси, борик. Хай, ака, хеле зиндагӣ, зиндагӣ, кор. Бачат намур. Биё, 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 ака. Биё, биё, соз, сафар. Лом қади зада най боло. Не, не, бахайр, бахайр. Нағз, соз. Коро чӣ хе? Соқ саломат расидӣ. Давлати сарай, мо ҳам хуш омадем дар канали шумо. Саломат бошӣ. Шумо ҳам хуш омадем дар территорияи мо. Гап нест. Нарад бинам, хай, хуб. Қирғана тамошо кардем. Бисёр зебо шуда, ака, ҳама ҷо хушрӯ. Инами як гул намерасид ҳамин байни қирған, ки инама пайдо шудам. Бовар кун. Себаргай бигӣ. Бошӣ. Шуморо не бошем, ба Худо. Мо рости гап як маслиҳат кардем. Медонӣ, мо барои анами мухлисо як навигарӣ шава гуфтем. Якду саҳна, якду чӣ хе гӯм, нақшаҳо дорем ҳамроҳи анами бародар азизи мо. Сабт кардесем, пешкаши шумо мегардонем. Сабт накардем, аку мекунем, пешкаши шумо мегардонем. Он хасай. Оҳо. Худо чӣ мегӣ ҳамида? Мо бо камтара ки дига кино кунам ҳами гапи шуморо. Ғайри ин сабтҳо бо дар нақшаҳо якду филмҳои дигарани ҳаст. Филмҳои ҳаҷвӣ. Худо хоҳад, бо дастгирии именно шумо. Пешкаши шумо. Раҳмат. Аки Қурбонҷон. Якҷоягӣ қатъи, худо хоҳад, пешкаши мардум мекунем. Ая минут, 2 минути калонтар да бизгарем. Гап саҳнаи калону. О, якам туре калонтар гам, мардум нага ки о бачи. Худаш калон буда, саҳна. Расчёт гирифтан дар ҳар каса ба чи худаш. Курпаша мепартояд. Саломат боше. Аки Қурбонҷон қатъи мо як хеле пеш кор кардем. Мисол, фаъолият мо нормальный буд, қатъиш кор кардем. Рамоз якдигарро мефаҳмем. Мо шуморо ҳам худтонам тамошо кардем, аки Дилшодҷон. Хеле бо худо хурсанд. Аки, чӣ хеле мақсад, коллега коллегаро мебина, хурсанд мешавад. Ҳамсинфо, ҳамкурсо якҷоя мешаванд, як илҳоми дига мебахшанд. Ку вақте ҳамкоро якҷоя мешаванд, хеле як илҳоми дига мешавад. Охи чӣ хеле бо дига хеле. Рост мегӣ. Ана ман хитам тамошо мекунам кинота, саҳнота. Бо чанд намоиши театрда шиштам, барнома тамошо кардам, бовар ки илҳом бурдам. Яъне ки барои чӣ? Барое ки, ака, Ҳар кара ҳаму режиссёр мувофиқи вазнаш нақш метия, ман кайф мекунам бозии худро. Дидеш. О, дидеш, дид. Таби дидеш, короче, беҳтарин гап. Ман як зан. чида ҳайронум да, рости гап. Чанд кас навист, ки ҳаби мегӯяд, ки оригинала ё парикай. Ман гуфтам, ки не, худо хоҳа, и ба фикрам оригиналай. Оҳ, бача, как прическа бора, ака, ҳамин прическа қади мерем, саҳнаро мекунем. Тамом. Бо дуои шумо мо саҳнаҳои нава сабт мекунем. Рафтем. Нигаҳ кунед, подождить кунед, ҳоли мо меброя. Рафтем. Э, Ака, биё, насиб рафтем. боша. Медонӣ чи, ака?